дар вилояти суғд 39 нафар сокинонро бинобар пардохт накардани маблағи алимент аз озодӣ маҳрум карданд. Агар таҳлилҳои мутахассисони иҷрочиёни хадамоти иҷро дар шаҳру ноҳияҳои вилоятро баррасӣ намоем, давоми як соли охир 234 нафар алиментсупорандагон бинобар ашадӣ саркашӣ намудан аз пардохти маблағи қарзи алимент пешниҳодҳо ба мақомоти прокуратура ирсол кардааст. Алиҷон Амонзода, сардори хадамоти иҷро дар вилояти суғд, зимни натиҷагирии фаъолияти як солаи ин ниҳод ба хабарнигорон иттилоъ дод. 148 адад қонеъ карда шуда ҷазои таъин гардида бо ҳукмҳои судӣ боша нисбати 39 нафар маҳрумӣ аз озодӣ, нисбати 101 нафар корҳои ислоҳӣ ё ҳатмӣ, нисбати 8 нафар ҷарима таъин карда шудааст. теъдоди 86 адад пешниҳодҳои иҷрочиён бинобар аз ҷониби қарздорон пурра ё қисман пардохт накардани маблағи қарзи алимент ва бо дигар сабабҳои ба миён омада рад карда шуданд. 113 нафар сокинони вилояти суғд ки маблағи алиментро насупориданд, дар кофтуков қарор доранд, зеро бо пешниҳоди иҷрочиёни хадамоти иҷро дар вилояти суғд аз ҷониби судҳои шаҳру ноҳияҳо таъинотҳо дар бораи эълон намудани кофтуков қабул гардида барои иҷроишаш ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят ирсол карда шудааст. Алиҷон Амонзода шаҳрҳои осебпазирро оид ба насупоридани алимент ном барнамуд, ки яке аз он шаҳри Хуҷанд мебошад, ки дар ин минтақа 31 нафар аз супоридани алимент дасткашӣ кардаанд. мувофиқи ҳисоботҳои оммавӣ ва таҳлилҳои дар раёсати хадамоти иҷро дар вилояти дошта, қарздороне ки аз пардохти маблағи алимент ашадӣ саркашӣ мекунанд ё ин ки пинҳон шуданд, хусусан дар шаҳрҳои Хуҷанд, Ноҳӣ, Бобоҷон ва Фурух, шаҳри Панҷакен, Ноҳӣ, Ашт ва шаҳри Исфара мебошад. Исфараи Канибодон мебошад. Зеро дар шаҳрҳои Канибодон ва Исфара ва ноҳияи Ашт хусусан анамун қарздороне ки бояд дар асоси санадҳои судӣ ва қарори иҷрочиён маблағи алимент пардохт намоянд, бисёришон дар Федератсияи Русия қарор доранд. Дар давраи соли 2021 аз тарафи иҷрочиёни хадамоти иҷро дар шаҳри Хуҷанд нисбати 31 нафар алиментсупорандагон бинобар ашади саркашӣ намудан аз пардохти маблағи алимент пешниҳодҳо ба мақомоти прокуратура ирсол гардида, аз ин 24 ададаш қонеъ шуда. дар ноҳияи Бобоҷон ва Фурух бошад 25 нисбати 25 нафар. бо кадом шаҳр ин Исфара 16 нафар, Истаравшан 22 нафар, Ҷаббу Расулов 22 нафар. чихел ки қайд кардам, ин Ашт, Аштам бисёр мешавад, ин Аштам нисбати 15 нафар пешниҳод. давоми соли 2021 нисбати 374 нафар қарздорон мувофиқи талаботи моддаи 42 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро оид ба муваққатан маҳдуд намудани онҳо аз сафар ба кишварҳои хориҷӣ қарор қабул гардидааст. яъне гурӯҳи қарздорон аз ин пас наметавонад бидуни пардохтани қарз аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ба дигар кишварҳо сафар анҷом диҳад. маҳз бо ин амал 28 нафар қарздорон дар марзҳои сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон боздошт шуда, аз ҷониби онҳо 335 000 сомони маблағҳо бо санадҳои судӣ таъин гардида ба буҷаи давлат, шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ пардохт карда шуд. аз соли 2019 аввали соли 2019 тибқи дастуру супоришҳои роҳбарияти хадамоти иҷро аз ҷониби иҷрочиён аллакай бо дар қонун буд. соли 2012 моҳи июни соли 2012 ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро талабҳои ворид гардида, моддаи 42 илова 1 ворид карда буданд. оиди қабул намудани қарор вобаста ба баромада рафтани қарздорон аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон, маҳдуд намудани баромада рафтани қарздорон аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон. аммо механизми анамин модда нишон дода нашуд. айни ҳол аз соли 2019 ин ҷониб аз тарафи роҳбарияти хадамоти иҷро механизми амин ба таври муфассал дар сатҳи ҷумҳурӣ муайян карда шуд. аз ҷониби иҷрочиён ҳозир айни замон нисбати қарздороне ки ашади саркашӣ мекунанд қарор қабул мекунанд ва тавассути раёсату хадамоти иҷро ва вазорати корҳои хориҷӣ ирсол карда шуд. аллакай ҳамон қарздорон аз ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон умуман баромада наметавонанд.
طبق حسابات‌های آماری اجراتچیان خدمات اجرا در ولایت 16349 عدد مواد مورد بررسی قرار گرفته است که مبلغ آن 168 میلیون سومانی یک از 7 میلیون دلار ایالات متحده آمریکا را تشکیل نموده است. نشست مطبوعاتی ریاست خدمات اجرا در ولایت سوخت نزدیک 1 ساعت دوام کرده. سردار این نهاد نزدیک به 30 سوال خبرنگاران پاسخ داد. چند نفر شهروندان شهر و نواحی ولایتی سوخت بابت آنکه به یگان نفر قرض دادند و قرضشون گرفته نمیتوانند مراجعت کردند و بیشتر همون قرضشون سومه زیادش چند قدر است و اون نفرانی که این مثلا معلومات داریم تا 5 سال 10 سال همون مبلغ قرضی که دادن گرفته نمیتوانند. حسابات اموری در دوره سال 2021 از طرف 303 نفر شخصان واقعی به عنوان اجراتچیان خدمات اجرا در ولایت سوخت، این فقط اجراتچیان خدمات اجرا در سود اقتصادی و اقتصادی فقط سود اقتصادی شهر نویاوه با مبلغ 15 میلیون و 3134 سوم با اینجا در اسعار خارجیش هست 1 میلیون و 186 1258 دلار ایالات متحده آمریکا 946722 روبل فدراسیون روسیه. همه شخصان واقعی سود را مراجعه کرده، مراجعاتشان خوانده شده در اساس سندهای سودی ورقه اجرات نوشته شده است و به عنوان اجراتچیان مراجعه کرده. دوام 1 سال آخر برای ریاست اجرا در ولایت سوخت و واحدهای زیرساختار آن همگی 1000 عدد مراجعات شخصانی حقوقی و واقعی، اینچنین 121 عدد مراجعات‌های شخصی به قید گرفته شده بررسی گردیده است. اکثریت موضوعهای مراجعات‌ها وابسته به رویاندن مبلغ الیمنت، مبلغ قرض و مسکن نمودن به منزل استقامتی میباشد. زورشی مفنوش کرونه اینجان ایوبوف برای برنامه اطلاعاتی خبر.